ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. манзури шумост нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад аз фаъолияти милитсияи суғд. кормандони махкумати корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд дар муқовимат бо ҷинояткорӣ ва кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ чӣ хизмате ба нафъи ҷомеа карданд ва дигар рӯйдодҳои барои милитсия муҳим дар барномаи имрӯза ҷой дода шудааст. дар студия бо хабарҳо Акбар Шарифӣ. имрӯз дар барнома тамошо кунед. ба истифодадиҳии иншоотҳои нави хизматӣ барои кормандони махкумати милитсия, кӯмак бо баҳои ҷон, қаҳрамонии капитан Фарух Иброҳимов, ҳалокати зан аз дасти шавҳар, ҷинояти одамкушӣ дар шаҳри Истарафшан. милитсия тиллодуздонро дастгир намуд. марди занкушро 11 сол аз озодӣ маҳрум карданд. гузориш аз мурофиаи судӣ. рейди милитсия дар самти тарбияи ноболиғон. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. барномаро аз хабари расмӣ оғоз мекунем. бо ташрифи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти суғд, кормандони махкумати корҳои дохилӣ соҳиби иншоотҳои наву замонавӣ гардиданд. биноҳои маъмурии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ва хадамоти давлатии оташнишонӣ дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ, шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ ва хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд бо иштироки пешвои муаззами миллат ба истифода дода шуданд, ки аз чунин ғамхории ҳукумати мамлакат ҳомиёни назму тартибот хело сарфарозанд. دلپذیر پیشوایی بنظیرت بنظیر خوش آمدید پیشوایی معظم ملت. ضمن сафари кӯрии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд дар қатори якчанд иншооти таъиноти гуногун ҳамчунин биноҳои маъмурии мақомоти корҳои дохилиро бо беҳтарин шароит мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. дар шаҳраки меҳрони ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ бинои шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ба истифода дода шуд, ки корҳои сохтмонии он соли 2018 оғоз гардида буд. бинои дуошонаи маъмурӣ бо тарҳ ва инфрасохтори муосир сохта шудааст. таъкид кардан ба мавриде аст, ки то ин вақт кормандони милитсияи ноҳия дар бинои кӯҳнаву фарсуда ва дар шароити номутобиқи корӣ фаъолият доштанд. бинои шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ 16 утоқи корӣ ва маҷлисгоҳ барои 100 ҷои нишаст дошта, дар маҷмӯъ дорои шароити хуби корӣ мебошад ва бо системаи ягонаи гармидиҳӣ, ки бо ангишт фаъолият мекунад, пайваст карда шудааст. ҳамаи ҳуҷраҳои корӣ бо мизу курсии нав ва технологияи компютерӣ муҷаҳҳаз мебошанд. ҳамчунин зимни қарор доштан дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ бо иштироки роҳбари давлат бинои тозабунёди қисми мустақили хадамоти давлатии оташнишонӣ мавриди истифода қарор дода шуд. баробари бунёди иншоот барои фаъолияти дурусти кормандон шароити зарурӣ муҳайё гардид. хадамоти давлатии оташнишонӣ дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ дорои парки автомобилӣ, 2 нақлиёти оташнишонӣ, 10 ҳуҷраи корӣ, утоқҳои дарсӣ, таҷҳизоти зидди оташнишон ва либосҳои корӣ, инчунин ҳуҷраи маишӣ ва бойгонӣ мебошад, ки барои фаъолияти фаврӣ мусоидат менамояд. роҳбари давлат ба кормандони хадамоти оташнишонӣ 1 адад нақлиёти махсуси сӯхторхомӯшкунӣ тақдим карданд. бинои нави шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ ва хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд тӯҳфаи дигари арзанда дар арафаи таҷлил аз 28-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба кормандони мақомоти корҳои дохилии вилояти суғд аст. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бинои бозрасии давлатии автомобилиро, ки бо тарҳи хос ва намои зебо дар масоҳати умумӣ 10 000 метри мураббаъ бунёд гардидааст, бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ ба истифода доданд. дар ошонаи якуми бинои нав 7 ҳуҷраи корӣ, дар ошонаи дуюми он 5 ва дар ошонаи сеюм 3 утоқи корӣ, толори маҷлис ва хобгоҳ ҷойгир мебошад. дар таҳхонаи бино хазина 2 утоқи корӣ ва толори варзишӣ барои кормандон фароҳам оварда шудааст. пешвои миллат ба кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд ҳамчунин 4 адад нақлиёти хизматӣ тақдим карданд. бинои хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд аз 2 ошона ва таҳхона иборат буда, дар қабати якум 7 ҳуҷраи корӣ, дар ошонаи дуюм 5 утоқи корӣ мавҷуд аст. ҳамчунин ин бинои маъмурӣ дорои толори маҷлис бо 35 ҷои нишаст ва таваққуфгоҳ мебошад. мавриди зикр аст, ки бо шарофати соҳибистиқлолии мамлакат ва таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати кишвар дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд
барои кормандони мақомоти милитсия шароити арзандаи корӣ фароҳам оварда шудааст. зимни ба истифода додани иншоотҳои хизматӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо кормандони мақомоти корҳои дохилӣ мулоқот намуда, онҳоро ба хизмати софдилонаву содиқона ба нафъи халқу ватан ва саҳмгузории бештар дар таъмини оромӣ ва суботи ҷомеа ҳидоят карданд. дар доираи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд нимаи дуюми рӯзи 23 август бо иштироки вазири корҳои дохилӣ генерал полковники милитсия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ ва раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода бинои иловагии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. иншооти мазкур бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон бо ташаббуси вазорати корҳои дохилӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд бо харҷи наздик 3 миллион сомонӣ бунёд гардидааст. бинои нав аз 10 утоқҳои корӣ бар ҳаво барои муфаттишони шуъбаи мазкур, маҷлисгоҳ, толори варзишӣ, толор барои машқи тирпаронӣ ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. вазири корҳои дохилӣ ва раиси вилояти Суғд зимни суҳбат бо ҳайати шахсии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд аз ғамхориҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз ҷумла милитсия ёдоварӣ намуда, ифтитоҳи бинои навбунёдро туҳфаи арзандаи сарвари давлат дар арафаи 28-уми солгарди истиқлолияти давлатии Тоҷикистон арзёбӣ намуданд. гуфта шуд ки дар ҷавоб ба чунин дастгириҳои давлату ҳукумати Тоҷикистон кормандони мақомоти корҳои дохилӣ софдилона меҳнат намуда дар самти ҳифзи манфиати давлату миллат, волоияти қонун ва пешгирии ҳама гуна зуҳуротҳои номатлуб бояд ҳиссаи арзанда гузоранд. вазири корҳои дохилӣ ва раиси вилояти Суғд аз утоқҳои корӣ ва маҷлисгоҳи барҳаво толор барои машғулиятҳои тирпаронӣ боздид намуда ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои муносиб доданд. маврид ба зикр аст ки иншооти мазкур ба системаи ягонаи гармидиҳӣ пайваст буда, ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир бунёд шудааст. дар кӯчаи мақсудҷон тамбурии шаҳри Хуҷанд бинои маъмурии хадамоти давлатӣ муҳофиза бо тарҳи наву замонавӣ қомат афрохта ҷойгузини бинои кӯҳна мешавад. зеро бинои маъмурии имрӯзаи ниҳоди мазкур солҳои тӯлонӣ истифода шуда барои иҷрои вазифаи хизматӣ чандон мувофиқ нест. дар макони сохташавандаи иншоот маросими гузоштани санги асос бо иштироки вазири корҳои дохилӣ генерал полковники милитсия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ, роҳбарият ва ҳайати шахсии хадамоти вилоятӣ ва шаҳрии муҳофиза баргузор гашт. аз рӯи лоиҳа бинои маъмурӣ аз таххона ва 5 ошона иборат буда, дар он тамоми инфраструктури зарурӣ ба нақша гирифта шуда барои кормандони хадамоти муҳофизаи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ва шуъбаи хадамоти давлатии муҳофизаи шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд пешбинӣ шудааст. тавре дар рафти муаррифии лоиҳа маълумот доданд дар таххонаи иморати сохташаванда ошхона, толори варзишӣ, дар ошонаи якум қисми навбадорӣ, утоқҳои истироҳатӣ ва дар дигар қисмати бино ҳуҷраҳои корӣ, маҷлисгоҳ, конфронзал бо шароити замонавӣ бунёд карда мешавад. фармоишгари лоиҳа хадамоти давлатии муҳофизаи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд буда, пудратчии лоиҳа ҷамъияти дорои маҳсулияташ маҳдуди ПМК Суғд дар шаҳри Хуҷанд мебошад. тибқи иттилои масъулин, бинои мазкур дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор дода мешавад. дар рафти шиносоӣ бо лоиҳаи иншооти навсохтмон ба роҳбарияти хадамоти давлатии муҳофиза ва ширкати сохтмонӣ ҷиҳати бо сифати баланд анҷом додани корҳои сохтмонӣ дастурҳои иловагӣ доданд. вазири корҳои дохилӣ бо ҳайати шахсӣ мулоқот намуда, барои пешгирӣ ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ, иҷрои ӯҳдадориҳои хизматӣ ва содиқ ба савганд мондан тавсияҳои муфид дод. гузориши навбатӣ аз ҷасорату диловарии афсари мақомоти корҳои дохилӣ маълумот медиҳад, ки бо баҳои ҷон қарзи шаҳрвандии худро иҷро намуд. капитан Фаррух Иброҳимов, корманди қисми ҳарбии 3502 раёсати қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ, барои хомӯш кардани оташи сӯхтор дар ҳавлии истиқоматии ҳамдиҳааш ҷони худро аз даст дод. ҳодиса дар шаҳри Конибодом ба қайд гирифта шудааст. имрӯзҳо низ кам нестанд ҳолатҳое ки одамон ҳаёти худро дар хатар гузошта ба дигарон кӯмак кунанд. чунин диловарии бемислро капитан Иброҳимов Фаррух Фурқатович, муовини командири батальон оид ба техникаи қисми ҳарбии 3502 раёсати қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ бар ивази ҷон анҷом дод. номбурда ҳангоми қарор доштан дар рухсатии меҳнатӣ дар зодгоҳаш шаҳри Конибодом, баъди бохабар шудан аз ҳодисаи сӯхтор дар манзили истиқоматии ҳамдиҳааш Саудат Толибова, воқеъ дар маҳаллаи Ҳавзи Баланд, бетараф наистода барои хомӯш кардани оташ ҳиссагузорӣ намуд. афсари ҷавон, ки ҳамагӣ 27 сол дошт, бо ғайрати том ба сӯхторхомӯшкунӣ машғул гашта дар иҳотаи оташ ҷароҳатҳои вазнини сӯхтаи бадан мебардорад, ки бо бардошти 85% сӯхтани аъзои бадан баъдан дар беморхона ба ҳалокат мерасад. Фаррухҷон Иброҳимов дар назди чашми ман ба вой расидааст. ман
این جوان رو همچون جوانی بسیار مهربان و حلیم، شجاعتمند و با مصیبت یک کس بی‌طرف نبودنش رو همه وقت احساس میکردم و بیهوده نیست که این شجاعت قهرمانی که او در دوره گویم فاجعه که در محله همسایه با وقوع آمده بود رفته اشتراک نمود. ҳодисаи сӯхтор шоми 8 август сар зада ҳуҷраҳои истиқоматӣ бо амвол дар масоҳати 90 метри мураббаъ ба коми оташ меравад. инчунин хатари панҷшавии алангаи оташ ба дигар манзилҳои истиқоматӣ ба вуҷуд омада қисми дарвозахонаи ҳамсоя низ сӯхта зарар дидааст. و صاحب خانه هنگام سردین سوخته در خانه قرار نداشتند، بنابراین سریع وقت سوختار آشکار کرده نشده، از طرف همسایه آشکار کرده خدمات آتش‌نشانی جلب کرده شده است. سنجش خیلی که سنجش نشان داد سبب سردین سوختار در آن میباشد که ناقل‌های برقی قوه‌اش بلند شده 380 ولت تشکیل داد. در نتیجه خلدینی که کشکل منجا ایستاده است، خلدینی که مذکور کارناشی هم گشته، در نتیجه حادثه سوختار به عمل آمده است. дар ин ҳодисаи сӯхтор дар баробари кормандони хадамоти оташнишонӣ ва дигар ҳаққу ҳамсояҳо капитан Фарух Иброҳимов барои хомӯш кардани оташ талош намуда бо мақсади наҷот додани моликият ва пешгирии афзоиши зарар афсари ба савганди худ содиқи мақомоти корҳои дохилӣ ҷасурона қарзи шаҳрвандии худро иҷро карда барои ҳифзи моликияти ҳамдиҳааш ҷони худро дар хатар гузошт. оқибати сӯхтор барои оилаи Иброҳимову бо аз даст додани фарзанд хело пурдарду ҷигарсӯз бошад ҳам онҳо ифтихор доранд ки чунин фарзанди солеҳ қавӣ иродаву поксинатро ба камол расониданд ки хизмат ба халқу ватанро пеша намуда дар ҷодаи интихоб намудааш то охирин нафас содиқ монд. афсари қушунҳои дохилӣ капитан Фарух Иброҳимов баъди марг бо фармони вазири корҳои дохилӣ генерал полковники милитсия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ рутбааш 2 зина боло бардошта шуда бо рутбаи подполковник қадршиносӣ гардид. барои насли ҷавони мақомот корнамои ӯ мактаби зиндаи ҷасорат аст. аз ин лиҳоз лавҳаи ёдгориашро дар қисми ҳарбие ки фаъолият дошт насб карданд. Фарух Иброҳимов оиладор ва соҳиби 2 фарзанд мебошад. мафсуф бори дигар собит намуд ки дар замони мо ҳам ҷавонон барои нишон додани қаҳрамонӣ қодиранд. این بچه همین خیلی بچه با عقل بود که همه را یخیله میدانست. برای خلق فقط جان خود را فدا کردن میخواست. کوشش میکرد که همین حق و همسایه میار و دوست میار و جرمی بکی که باشد و حرکت میکرد که کمک خودش را رساند. من از جمله با همین با طور کمک خودش من همین همسایه در وقت همین مصیبت دادن جان خود را برای همسایه فدا کرد. آن کس تا دم آخران تا دمی جان را از دست دادنشان تنها میگفتند که من به وطنم صادقانه خدمت میکنم. فخر از آن دارم که چنین برادری شجاع ناترس دارم. کل عائله ما آن کس را تنها با نام نیک و رفتار نیکشان یاد میکنیم. роҳбарият ва ҳайати шахсии мақомоти корҳои дохилӣ ба аҳли оилаи Иброҳимову сабри ҷамил хоста гуфтаниянд ки фарзанди онҳо сазовори ситоиш аст ва ҳамчун қаҳрамон ному насабаш дар таърихи милитсияи тоҷик сабт мегардад. мегузарем ба хабарҳои криминалӣ. дар ҷамоати нофароҷи шаҳри Истарафшан дар пайи як муноқиша миёни зану шавҳар модари фарзандонашро 10 маротиба бо корд ҷароҳат мерасонад ки оқибат ба ҳалокат мерасад. ҳарчанд гумонбар ҳудуди шаҳри Истарафшанро тарк намуд, аммо ин гурезпоӣ ӯро наҷот надод. ҷузъиёти мавзӯъро дар гузориши навбатӣ тамошо кунед. рашку бадгумонӣ нисбати ҳамсар заминаи содиршавии ин ҷинояти махсусан вазнинро гузоштааст. гумонбаршуда Азизов Насибҷон Ҳаидбоевич соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти нофароҷи шаҳри Истарафшан ҳамсари 25-солаи худ Розиқова Матлубаро ки 7 сол пеш бо муҳаббат оила барпо намуда соҳиби 3 фарзанди муштарак мебошанд ба ҳалокат мерасонад. хонадории оилаи ҷавон вақтҳои охир тахту ҳамвор набуда бо ҳам муносибати оштинопазир доштанд. зан истиқомат дар хонаи волидонашро ихтиёр карда буд. санаи 5 август аҳду паймони оиладории онҳо бебарқароршавӣ шикаст. зеро ин сана рӯзи ҳодисаест ки шавҳар ҷониби модари фарзандон теғ кашид.
ҷанҷол байни онҳо дар ҳудуди беморхонаи шаҳри Изтарафшан ки зан бо роҳбаладии модараш ба муоинаи тиббӣ омада буд оғоз меёбад ки идомаи он дар ҳудуди деҳаи қунчоқи ҷамоати деҳоти Нофароҷ ба фоҷиа анҷомид. Гумонбаршуда Насибҷон Азизов нақлиёти кирокаши зан ва хуштоманашро аз беморхона ба самти деҳа оварда истодаро дар ҳудуди деҳаи Қунчоқ манъ намуда, бо истифода аз корди ба таври косибӣ сохташуда 10 маротиба ба узвҳои гуногуни бадани ҳамсараш зада, ҷароҳатҳои барои ҳаёту саломатӣ хатарнок гузошта аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. дар ҳаракатҳои гумонбаршуда тобиши бераҳмӣ дида мешавад. ҳодиса шуд, чӣ сабаб шуд? вақте ман дар хона будам оилам бипурсиши ман такси заказ кара рафта больница. баъд ман такси занг задам, шумо оили мана бурдагед больница? Ман гуфтам ба чӣ мақсад намедурам, мошин сорштам рафтам больница. Ман гуфтам чикор мекунед дар инҷа, давози модараш кидед, ту фарқаш чӣ? Гуфт ман чикор мекунам. Ман гуфтам чӣ хел фарқаш чӣ? Гуфтам ман то шуд мешам. Гапои қабеҳ зад, бро инҷа дафша милитсия фарёд мекунам. Ман гуфтам хай. Омадам ваям омадам ба ҷои ҳодиса. матлуба Розиқова аз ҷароҳатҳои бардоштааш дар беморхона ба ҳалокат мерасад. гумонбари ҷиноят Шарван Азизов ки дар ҳузури ду шоҳид кирдори махсан вазни ҷиноятӣ содир намуда буд, бо мақсади дурӣ аз ҷавобгарӣ ҳудуди шаҳри Сарафшанро тарк намуда ба самти шаҳри Душанбе ҳаракат мекунад. пеш аз фирор Насибҷон Азизов ба манзили иstiqomatиаш омада либоси дар тандоштаашро иваз ва корди дар ҷиноят истифода бурдаро он ҷо мепартояд. дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони мақомоти милитсия номбурдаро дар ҳудуди ноҳияи айнӣ боздошт намуданд ва аз рӯи нишондоди гумонбаршуда далелҳои шайӣ ба ҷиноят алоқаманд дарёфт гардида, оиди ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. одати бад инсонро беобрӯ мекунад. дар тахвияти ин гуфтаҳо оиди ҷиноятӣ дуздии маълумот хоҳем дод ки гумонбарон пешсуд шудаанд. ҳафтаи гузашта милитсияи ноҳияи Ҷабор Расулов дуздии тилловорӣ аз манзили иstiqomatиро ошкор ва 2 нафарро дастгир намуд. афроди доғи судӣ дошта дар мақомоти милитсияи ноҳияи Ҷабор Расулов зери мушоҳида ва назорати оперативӣ қарор доранд. чунин тартиби коргузорӣ боис мешавад ки каҷрафтории онҳо боизи гарм ошкор шавад. дуздии тилловорӣ бо маблағи зиёда аз 13 000 сомонӣ аз манзили иstiqomatии Шарван Урунбоев ва Омина сокини шаҳраки Меҳробод далели ин гуфтаҳост ки ҳафтаи гузашта 2 шахси пешсудшуда содир намуд. ҳамтон нигоҳ кунем, як одам ҳамеша даромадхона ба даз гирифтем аҷома. Ман духтарамам буд, невараҳом буд. ҳоли хоб рафти ки омада буд. Сони бромди ман ҳамиҷа ҳаме хел истодиам. Ин бачака ҳамиҷа баровар ҳамиҷа истод. Як гуфтам, ҳа гуфтам. Ту нигоҳ кунам, пояқлодаста дартаки дар истодааст. Почикаш нест. Пояқлода напӯшида буромда рафт. гумонбарон Шодиев Азим Қозимуротович соли таваллудаш 1989, иstiqomaткунандаи ноҳияи Ҷабор Расулов ки соли 2017 барои дуздӣ суд шуда, айни ҳол дар муассисаи сикунати 3 қаср 11 сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ вазорати адлия адои ҷазо намуда истодааст ва ҳаммаслаки ӯ Шарван Шарипов Шерзод Маҳмудович соли таваллудаш 1988, иstiqomaткунандаи ҷамоати деҳотӣ ғулакандози ҳамин ноҳия ки ӯ низ бо ҷурми дуздӣ суд шудааст, тариқи пинҳонӣ ба манзили иstiqomatии Шарванд Омина Урунбоева воқеъ дар шаҳраки Меҳробод ворид гашта аз он ҷо якчанд намуд тилловорӣ ба маблағи умумӣ 13320 сомониро ба яғмо бурданд. ин ҷиноят бо маслиҳати пешакӣ содир шудааст. тавре гумонбарон нишондод медиҳанд ҳарду дар ҳолати мастӣ қарор мекунанд ки бо роҳи дуздӣ маблағ ба даст оварда хароҷоти дилхуширо таъмин созанд. бинои дуошона воқеъ дар кӯчаи Нурматов ва дари кушодаи ҳуҷра имкони қулай барои дуздӣ гардида Шерзод Шарипов саҳни биноро назорат мебарад ва нафари дар ин кор таҷриба дошта Азим Шодиев вориди ҳуҷра мешавад. дар дохилаш чӣ вуҷуд дошта? дар дохили сумкаша тилло ваё буде. ба чанд адад тиллоро гирифтед? намедонам чанд адад шуд, 7 адад ми 6 адад намедонам точно шуд. барои чӣ дигар ҷойҳоро накуфтед? кофтикор накардед бо масъалаи дуздӣ? хонанги вай набинам. дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҷиноят ба зудӣ ошкор гардида гумонбарон фурсат пайдо накарданд ки ғанимати ба дастовардаро сарф намоянд. вобаста ба шахсияти гумонбарон тафтишот маълумот медиҳад ки дастгиршудаҳоро одати бад такроран ба ҷодаи ҷиноят овард ва ин гувоҳӣ он аст ки онҳо ислоҳнопазиранд. дар рафти тафтишоти пешакӣ муайян карда шуд ки гумонбаршуда Шодиев Азим Қозимуротович қаблан бо моддаи 244 ду маротиба суд шудааст. гумонбаршуда Шарипов Шерзод
маҳмудович бошад қаблан бо моддаи 237 қисми 2 моддаи 177 ва моддаи 244 суд шудааст. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. рӯзи 29 августи соли равон кормандони мақомоти корҳои дохилии вилояти суғд бо иштироки комиссияи махсус аз вазорати корҳои дохилӣ чорабинии сӯзонда несту нобуд кардани воситаи нашадор доир намуданд. далелҳои шаҳӣ наздик 700 килограмм намудҳои гуногуни воситаи нашадор ки ҳалнома ва таъиноти судияшон ба тасвиб расидааст аз ҷониби ҳайати комиссия барои несту нобуд кардан пешниҳод ва чорабинӣ бо иштироки намояндагони воситаи ахбори омма мақомотҳои прокуратураи суд ва дигар ташкилоту идораҳои марбута баргузор гашт. воситаҳои нашадор ва моддаҳои психотропие ки аз муомилоти ғайриқонунӣ гирифта шуда буданд ба тариқи сӯзонидан маҳв карда хоҳад шуд. аксари онҳоро воситаҳои нашадори навъи героин, афюн, бангдона ва ҳашиш ташкил медиҳад ва ин воситаҳои нашадоре ки маҳв карда хоҳанд шуд асосан аз ҷониби шуъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд мусодира карда шудаанд. ҳамагӣ барои несту нобуд кардан аз рӯи 256 парвандаҳои ҷиноятӣ воситаҳои нашадор таҳти назорати комиссия маҳв карда шуданд. аз ҷумла 25 килои 265 грамм героин, 422 килои 688 грамм ҳашиш, 143 килои 892 грамм афюн, 37 килои 214 грамм бангдона, 5400 ниҳоли кукнор, 94 ниҳоли бангдона, 9 ампула фенобарбитал дар асоси иҷроварақҳои судӣ барои несту нобуд кардан омода ва дар оташдон бо гармии зиёда аз 1000 дараҷа сӯзонида шуданд. мухаддароти сӯзонидашуда натиҷаи фаъолияти милитсияи суғд аст ки дар доираи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ аз муомилоти ғайриқонунӣ мусодира шудааст. мусодираи маводи мухаддир дар мақомоти корҳои дохилӣ яке аз самтҳои фаъолиятест ки барои ҳифзи саломатии аҳолӣ нигаронида шуда ҳангоми натиҷагирӣ ва баҳодиҳии фаъолияти шуъбаву хадамотҳо ба ин самт таваҷҷӯҳи махсус дода мешавад. чорабинии сӯзонда несту нобуд кардани воситаи нашадор идомаи мантиқии мубориза бо гардиши маводи мухаддир буда барои ба пуррагӣ аз муомилот мондани воситаи нашадор мусоидат менамояд. оқибати ҳар амали ҷиноятиро ҷазо ногузир аст. суди ноҳияи бобоҷон ғафуров нисбати сокини кӯҳистони мастчоҳ азиз азизов ки барои куштори ҳамсар айбдор дониста мешуд ҳукми ниҳоӣ баровард. ӯ дар ҷинояти махсусан вазнин гунаҳгор дониста шуда 11 сол аз озодӣ маҳрум гардид. таваҷҷӯҳ кунед ба гузориш аз мурофиаи судӣ. дар маҷлиси ошкорои судӣ ки дар суди ноҳияи бобоҷон ғафуров баргузор гашт, гуноҳи судшаванда азизов азиз мирмаҳмадович соли таваллудаш 1965 истиқоматкунандаи деҳаи пастиғави ҷамоати деҳоти иван тоҷики ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ дар куштори ҳамсари 43 солааш ҷумаева малоҳат муминовна тасдиқ ёфт. ёдрас мешавем ки ҷинояти мазкур дар ҳудуди шаҳраки навбунёди сайҳуни ноҳияи бобоҷон ғафуров ки оила муваққатан он ҷо истиқомат мекард шаби 11 ба 12 октябри соли 2018 содир гардида шаҳрванд азиз азизов барои рӯйпӯш кардани ҷиноят ҷасадро бо силифани полиэтиленӣ ва матои синтетикӣ печонида дар чуқурии тахминан 3 метраи назди бинои навсохтмон гӯронида барои пинҳон намудани ҷинояти худ масъулияи сохтмониро болои он холӣ кардааст ва овозае паҳн мекунад ки талоқи ҳамсарашро дода аз ӯ ҷудо шуда оиди тақдири минбаъдаи малоҳат ҷумаева хабар надорад. баъди 8 моҳи рӯйпӯшиҳои қотил ба кормандони мақомоти милитсия муяссар гардид ки парда аз рӯи бедарахшавии зан бардошта гунаҳгори аслии ҳодиса азиз азизовро боздошт намоянд. тавре дар рафти ҳаракатҳои оперативию тафтишотӣ ошкор гардид ангезаи ҷиноят дар заминаи вайрон шудани муносибати оиладорӣ ва баҳси манзил ба вуқӯъ пайваста шавҳар ки маъюби гурӯҳи як мебошад бо истифода аз асобағал ба сару рӯи зан мезанад. кирдори ҷиноятӣ боиси новақт аз ҳаёт рафтани модаре шуд ки дар тарбия 9 фарзанд дорад, аз ҷумла 3 фарзанди ӯ аз оиладории муштарак бо азиз азизов таваллуд шуданд. дар мурофиаи судӣ дар асоси далелҳои зимни тафтиши пешакӣ ошкор гардида ки гуноҳи судшавандаро исбот мекард, суд азиз азизовро дар содир намудани ҷинояти одамкушӣ гунаҳгор донист. азизов азиз мирмуҳаммадович бо моддаи 104 қисми 1 кодекси ҷинояти мутавасситон гунаҳгор дониста шуда ба ӯ дар асоси он қисми модда ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати 11 сол бо адои ҷазо дар калони ислоҳии доираи низоми сахт таъин карда шуданд.
қасдона будани ҷинояти одамкушӣ таъини ҷазои вазинро пешбинӣ намояд ҳам дар баробари маъюбӣ пурра ба гуноҳи худ иқрор будан ва дар тарбия доштани 6 фарзанди ноболиғ ҳолатҳои сабуккунандае ҳаст ки суд зимни таъини ҷазо ба айнобат гирифта судшавандаро ба муҳлати 11 соли тақвимӣ аз озодӣ маҳрум намуд. Аз рӯи ҳукми суд Азиз Азизов муҳлати ҷазоро дар колонияи ислоҳии низомаш сахт адо хоҳад кард ки чунин муассисаи ислоҳӣ барои ҷинояткорони махсусан хафнок муқаррар шудааст. бо мақсади пешгирӣ аз кажрафтории ноболиғон, кормандони хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар ҳудуди шаҳри Бӯстон рейд гузарониданд. натиҷаи рейди чандсоатина муайян гардидани наврасон дар вақту соати тибқи қонун манъ гардида пушти мизи бозиҳои компютерӣ аст. ин далел канораҷӯии волидайн дар самти тарбияи фарзанд ва қонуншикании масъулини компютерхонаҳоро нишон медиҳад. 8 протоколи ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ бо моддаи 90 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ нисбати волидайн барои роҳ додан ба бемасъулиятӣ дар тарбияи фарзанд ва 2 адад протоколи маъмурӣ дар асоси моддаи 464 иловаи 1 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ нисбати соҳибкорон барои ба ноболиғ додани иҷозати воридшавӣ ба марказҳои пешниҳоди бозиҳои компютерӣ натиҷаи рейди дусоатинаи кормандони хадамоти пешгирии ҳуқуқи вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд аст ки дар шаҳри Бӯстон муайяну ба қайд гирифта шудааст. ин рейд тибқи муқаррароти сархати 10 моддаи 8 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд пешбинӣ шуда ки аз соати 18:00 то 6:00 ҳузури ноболиғонро дар компютерхонаҳо манъ мекунад ташкил карда шуд. кормандони хадамоти кор бо ноболиғон фаъолияти 3 маркази бозиҳои компютерӣ ё хизматрасониҳои интернетӣ дар шаҳри Бӯстон фаъолият доштаро санҷиданд. дар компютерхонае ба соҳибкор Эшонқулов Моҳирҷон тааллуқ дошта тӯдаи ноболиғон саргарми дилхушӣ ва бозиҳои хусусияти зӯроварӣ дошта буданд. ин ҳолат боис гашт ки нисбати соҳибкор протокол тартиб диҳанд. ба ҳамин монанд фаъолияти соҳибкории Ои Маҳмадов Маҳдиҷон хилофи меъёрҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд буда дар нуқтаи бозиҳои компютерӣ ба ӯ тааллуқ дошта наврасон ба бозиҳои зиёновари зеҳниву ахлоқӣ машғул буданд. далелҳои ошкор гардида ҳолати воқеии бемасъулиятии сокинони шаҳри Бӯстон аст. зеро агар фарзандони ноболиғ таҳти назорат мебуданд бовар дорем ки падару модар намегузоштанд ки фарзандонашонро дар муҳити нобоб милитсия пайдо кунад. масъулини хадамоти кор бо ноболиғони вилояти Суғд бо наврасон ва волидайни онҳо суҳбатҳои инфиродӣ гузаронида бори дигар моҳияти меъёрҳои қонун ва мақсаду мароми онро ки барои беҳбудии камолоти наврасон пешбинӣ шудааст фаҳмониданд. ташкили чунин санҷишҳои ногаҳонӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳо ба нақша гирифта шудааст. сар задани ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг аз риоя накардани қоидаҳои ҳаракати роҳ сарчашма мегирад. ин нуқтаро мо пайваста таъкид намоем ҳам боз шоҳиди он мешавем ки бар асари чунин ҳодисаҳо инсонҳо новақт аз ҳаёт мераванд. дар ин бахши барнома ҳамкасбонамон аз бозрасии давлатии автомобилӣ гузориш омода намуданд. аз рӯи таҳлилҳои бозрасии давлатии автомобилӣ сабабҳои асосии содир гардидани бештари садамаҳои нақлиётӣ ин баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт аз меъёри муқаррар кардашуда, риоя накардани қоидаи ҷойивазкунӣ ва вайрон намудани қоидаи сабқат гуфта мешавад. оиди садамаҳои маълумот медиҳем ки маҳз бо ҳамин ҷурм рух доданд. санаи 18 августи соли 2019 тахминан соатҳои 03:50 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Zafira Турсунов Илҳом Ҳакимович истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ҳангоми ҳаракат дар кӯчаи Рифат Ҳоҷиев ва гузаштан аз чорроҳа аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракат бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ба воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra таҳти идораи ронанда Мирзои Шӯҳрат Алиҷонович истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд бархӯрдааст. дар натиҷаи ин растиш воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra аз роҳ берун баромада чапа шудааст ва 2 пиёдагард мардони 43 ва 41 соларо ки дар канори роҳ қарор доштанд пахш менамояд. яке аз пиёдагардон марди 43 сола сокини шаҳри Хуҷанд аз ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардоштааш дар беморхона ба ҳалокат мерасад. ба ҳамин монанд санаи 23 августи соли 2019 тахминан соатҳои 11:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra Ашуров Шариф Шарипович истиқоматкунандаи деҳаи Сандағундаки шаҳри Истаравшан ҳангоми ҳаракат дар километри 217 шоҳроҳи Душанбе Хуҷандчаноқ
дар ҳудуди деҳаи обҷивози шаҳри Истаравшан аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракат аз меъёри муқаррар кардашуда бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ба самти муқобили ҳаракати роҳ баромада ба воситаи нақлиёти тамғаи ВАЗ 21011 таҳти идораи ронанда Очилов Ислом Раупович истиқоматкунандаи шаҳри Истаравшан бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи ВАЗ 21011 аз ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштааш ҳангоми дастрас намудан ба беморхонаи марказии шаҳри Истаравшан ба ҳалокат расидааст. ё худ санаи 27 августи соли 2019 тахминан соатҳои 23:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи ВАЗ 2106 Аҳмадҷонов Ҷурабек Боирҷонович истиқоматкунандаи ноҳияи Ҷабор Расулов ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарии кӯчаи Ҷабор Расулови шаҳраки Меҳробод бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ба воситаи нақлиёти тамғаи Жоша С6 таҳти идораи Зоиров Нозимҷон Ҳамидуллоевич истиқоматкунандаи ноҳияи Ҷабор Расулов ки дар як самт ҳаракат мекард ба якдигар бархӯрда воситаи нақлиёти тамғаи Жоша С6 аз роҳ ба канори рост баромада чапа шуда воситаи нақлиёти тамғаи ВАЗ 2106 ба симчӯби канори рости роҳ бархӯрдааст. натиҷаи ин садама ба канда шудани риштаи умри ду ҷавонмарди 31 сола ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи ВАЗ 2106 бо мусофираш боис гашт. ин садамаҳои маргбор мумкин буд ки рух надиҳанд агар сабабгорони ҳодисаҳои роҳ нақлиётӣ беаҳамиятӣ зоҳир накарда қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя мекарданд. инҷо расидем ба интиҳои барнома ва ин буд он маълумоте ки дастраси мо гашт. бо манзури иттилоъ ба шумо тамошобини ҳушманд агар тавонистем маърифати ҳуқуқи касеро баланд бардошта бошем пас мо сарфарозем. бо милитсия ҳамкорӣ намоед. ман ва ҳамкасбонам умедворем ки амалу рафтори шумо меъёрҳои қонунро халалдор намесозад. то дидори навбатӣ хайр.